бахтинисо низомова зодаи ноҳияи шаҳри нав дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 ҳамчун омӯзгори фанни таърих ва ҳуқуқ ба толибилмон дарс мегӯяд. ӯ дар озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст иштирок намуда дар даври ҷумҳуриявӣ аз номинатсияи хондан ва аз ёд кардани осори адибони муосир сазовори ҷои дуюм гаштааст. соли гузашта вақте ки ҳамин озмун эълон шуд, ман хостам дар ҳамин озмун ширкат варзам, вале баъзе сабабҳо шуд ки ман дар ин озмун ширкат варзида натавонистам, вале имсол азми қатъӣ гузоштам ки дар ҳамин озмун иштирок кунам. хушбахтона ин орзуи ман амалӣ гардид ва ман ба мақсади худ ноил гардидам. Аз даври минтақавӣ, баъдан аз даври ҷумҳуриявӣ, аз 4 давре ки дар ин озмун баргузор гардид, ман сарбаландона то ба даври ҷумҳуриявӣ расидам ва дар даври ниҳоӣ ман барандаи ҷои дуюм гардидам. бахтинисо низомова дар вақтҳои холигиаш дар китобхонаи муассиса ҳамроҳи шогирдон асосан ба мутолиаи асарҳои гуногун машғул мебошад. маҳз ҳамин меҳри китобхонӣ буд ки дар ин озмун фаъолона ширкат варзида соҳиби мақоми ифтихорӣ гашт. ӯ ҳамарӯза дар дарсҳо ба шогирдон низ тавсия медиҳад, то ки онҳо бештар китоб хонанд ва аз илм ҳамеша бохабар бошанд. ман ба тамоми ҷавонон ва наврасон, на фақат ба ҷавонон ва наврасон, балки ба тамоми қишрҳои ҷомеа ки имрӯз дар тоҷикистони азизи мо зиндагӣ мекунанд гуфтанӣ ҳастам ки омӯхтани илм ягон вақт дер намешавад, чунки гуфтанд ки аз гаҳвора то ба гӯри илм биҷоӣ. хондани китоб ба инсон ягон мушкилӣ намеорад ва ҳама вақте ки холӣ офтед китоб хонед. китоб ин дӯсти беҳтарин ва раҳнамои ҳаёт аст, чунки тамоми мушкилоти ҳаётро инсон метавонад аз китоб ҳал кунад. маъмурияти муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 ноҳияи шаҳри нав мегӯяд ки бо эълон гаштани озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст, 2 соли охир дар муассиса сафи хонандагон дар китобхона зиёд гаштааст. ҳадафи асосии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар он аст ки сафи китобхону китобдӯстдорон дар ҷумҳурӣ боз ҳам зиёдтар шавад. дар муассисаи мо ҳамагӣ 960 нафар хонандагон таҳсил мекунанд ки аз онҳо 520 нафарашон дар китобхонаи муассиса аъзо мебошанд. шумораи китобҳои мо ҳамагӣ 3400 донаро ташкил мекунанд. китобҳо аз адибони муосири тоҷик, аз адибони классики тоҷик ва китобҳои тозанашри бачагона хеле зиёд мебошанд. бояд гуфт ки ҳадафи асосии ташкили чунин озмунҳо дар мамлакат ин баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти ҳофизаи фарҳангӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандонӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ, бой гардондани захираи луғавӣ, тақвияти ҷаҳонии маънавӣ ва фаъолгардонии доираи забондонӣ миёни қишрҳои мухталифи ҷомеа аст.